дар рӯи дунё кам роҳбарони давлате ҳастанд ки ин қадар ғамхору ғамшарики мардумашон бошанд, чӣ тавре ки роҳбари давлати Тоҷикистон аст. ва он чӣ ки имрӯз ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешвои миллат эътироф гардиданд, ин ҳанӯз аз солҳои аввали ба сиёсат, ба саҳнаи сиёсат баромаданаш пешвои миллат буданд. ин ҳанӯз аз рӯзҳои аввали роҳбари Тоҷикистон шуданашон пешвои миллат буданд ва ин чизро ҳама халқ, ҳама мардум медидану тасдиқ мекарданд ва ниҳоят инро танҳо ба расмият дароварданд. Пешвои миллат будани ҷаноби олиро танҳо ба расмият дароварданд. Набошад дар дилу дидаи мардум ҷаноби олӣ ҳамеша пешвои миллат буданд ва мо имрӯз ҳам дуои онро мекунем ки ҳамеша Тоҷикистони мо обод бошад. худованд Тоҷикистонро аз ҳамаи балоҳо нигаҳбон бошад ва роҳбари давлатамон ҳамеша соябони сари ҳамаи мардуми тоҷик бошад.